садо додани суруди миллӣ ба бози футбол байни дастаҳои Зарафшони шаҳри Панҷакен ва футболбозони Ноим Мазчо оғоз бахшид. Футболбозони панҷакентӣ ҳанӯз аз дақиқаҳои аввал бо рӯҳи болида аз ду ғалабаи аввал ба бозии сеюми худ баромада дар назди дарвозаи ҳариф пайи ҳам лаҳзаҳои хавфнокро ба вуҷуд меоварданд. дар яке аз ҳамин гуна лаҳзаҳо дар дақиқаи 28-уми қисми аввали бозӣ меҳмонон қоидаи бозиро дар майдончаи ҷаривии хеш вайрон карданд ва довар тӯби 11-метра таъин кард, ки онро ҳуҷумкунандии дастаи Зарафшон Камолиддин Ҷӯрабоев аниқ ба нишон расонид. ҳамин тавр қисми аввали бозӣ бо ҳисоби 1-0 ба фоидаи Панҷагендо анҷом ёфт. дар қисми дуюми бозӣ ҳам бартарӣ асосан насиби соҳибони майдон буд ва ҳамин афзалият буд, ки дар дақиқаҳои 12 ва 15 қисми дуюм бозингарон Хайём Усмонов ва Билол Султонов дарвозабони ҳарифро маҷбур сохтанд, ки тӯбро аз дарвоза барорад. ҳамин тавр Зарафшон бо ҳисоби 3-0 пирӯз гардида мавқеи худро дар лиги дуюми мамлакат боз ҳам мустаҳкамтар намуд.